Ман на мошенникам, на ҳаққи як каса хӯрдам, на як каса фреб кардам. Дина бояд бозӣ мезгашт, не ки назгашт. Медонӣ, братано, вақте ки ман билета от идона фурӯхтум, ман чихе бозира мезгаром? Пага меои, бурд мекунӣ, ман тида чӣ меброру метам, вақте ки ман билето ман фурӯхтагӣ нестам? Бозира ман мемонам. Ба медонӣ ба чӣ хотир? Ба хотире ки мардуми ман соҳиби як мошини шава, як мошини хуб шава. Меган ку дер ояд, шер ояд, дер ояд, честный ояд. Шоҳидем, ки билетои ҳама то охира рафтагӣ нест, билетои ҳама то ҳозир успеть накардем. Ман мошенник нестам, ман бозира мемонам, бозира чест мемонам. Ман бозӣ мемонам, дар шоҳидӣ ҳама мезгаронам, хеле дар шоҳидӣ, ки 1000, 1200 одам. Ровно 4 рӯз пас финали бозира 100% мемонем. Шоҳҷоиза Кадиллак Эскалейд ё хона дар центри Душанбе, панҷта Е-класс 212, дутай дига Ламборгини Корвет. Ту мошине ки мезани, Кристиан Роналдо ҳайш мекуна. Ту мошине ки мезани, хеле одамои серьёзный ҳай мекунам мошинора. Анами Лексус RX 350 шумо ба як комментария подарка мешавад. Брат, ба 55 сомон соҳиби чӣ хели мошино мешавед? Ягон бозӣ дар хели состав мондагӣ нестам. Сета супер шоҳ-ҷоизаи ки мошина ку ту дар Дубай дидагӣ будӣ. Ба 55 сомон ту соҳиби анами мошино мешавед. Любой бозӣ ма дар анам Кохи Суруш дар шоҳидии ҳамаи шумо мезгара, ки бозиро тамошо мекунед, кайфи бад мекунед. Ҳама вақт дар ҳаёт худат дар боварӣ ки, брат, зиндагии хита хитат алиш карда метавонӣ, брат, дига кас не. Дина бояд бозӣ мезгашт, не ки назгашт. Медонӣ барои чӣ? Барое ки ман на мошенникам, на ҳаққи як каса хӯрдам, на як каса фреб кардам. Бозира ман мемонам. Ба медонӣ ба чӣ хотир? Ба хотире ки мардуми ман бизана, як кайф кунам, ба хотире ки мардуми ман соҳиби як мошини шава, як мошини хуб шава. Братано, вақте ки ман билета от идона фурӯхтум, ман чихе бозира мезгаронам? Баъдан як чиз дига, ки илтимос, дануми ҳама ҷонум, сабр кунем, билетотон мера. Худтон шоҳидем, ки яхетона билетотон то ҳозира рафтагӣ нестай. Мо успеть накардестем. Данумтон ҷон, шумо занг мезанед, занг болои занг, занг болои занг. Мо билетҳои ҳамаи шуморо роҳӣ карда наметавонем. Ба ҳам хотир бозӣ назгашт. Худтон ҳама шоҳиден, ҳай шоҳиден, ки билетҳои ҳама то охира рафтагӣ нест, билетҳои ҳама то ҳозир успеть накардем. Ман дануми ҳама ҷонум, илтимос, сабр кунед. Ман мошенник нестам, ман бозира мемонам, бозира чест мемонам. Мегӯянд ку дер ояд, шер ояд, дер ояд, честный ояд. Бозиро ман мемонам, дар шоҳидии ҳамат мезгаронам. Ман ягон бозии ман дар хона гузаштагӣ нест, эхтон ҳамат ира медонем. Ман бозӣ мемонам, дар шоҳидии ҳамат мезгаронам, хеле дар шоҳидие, ки 1000, 1200 одам мухлис ҷамъ кардан, 1200 одам, 1300 одам подписчик ҷамъ кардан, ин кори осон нестай, брат. Ман дар шоҳидии ҳамаи шумо мезгаронам. Ман бозиро намемонам, ки агар ман билетома нафурӯхта бошам, брат, як бор бес фикр ки пага меои, бурд мекунӣ, ман тида чӣ меброру метам, вақте ки ман билетома фурӯхтагӣ нестам? Бозӣ мондан ай тарафи мо ай, братано, мо бозиро мемонем, не ки қарсак задан ай тарафи шумо ай. Шумо нигоҳ кунед, ки бозие ки ман мондагим номри як Кадиллак Эскалейд, дутай дига Ламборгини, панҷта Е-класс 212. Э бача, ӯ хеле чизе ки ман барои подписчикам подарка мекунам, ки ба як комментарияу лайк соҳиби BMW GC, ба як комментарияу лайк соҳиби на Range Rover. Абача, ира бестен. Ӯ фақат чизое ки ман мемонам, ки чизе ки мемонам, ҳамин подписчики ман бизана, кайф кунам. Там ба як комментария соҳиби анами Lexus RX 350 мешавед. Ҳами бидро, комментария задан бигӣ, ҳами билет гирифта наметавонӣ, брат. Битони ҳами бидро, чанд қа метавонӣ комментария биза, ки ба як комментария ту соҳиби Lexus 350 мешавӣ, ба 55 сомон соҳиби анами Lamborghini Corvette мешавӣ, ба 55 сомон соҳиби анами Е-классо мешавӣ. Э мардаги, як бор фикр ки ту мошине ки мезанӣ, Лионел Месси ҳайш мекунад. Ту мошине ки мезанӣ, Кристиан Роналдо ҳайш мекунад. Ту мошине ки мезанӣ, хеле одамои серьёзный ҳай мекунад мошинора. Кадиллак Эскалейд мегирӣ, мошини хеле простой намегирӣ. Ба ҳам хотир, дануми ҳамаҷон, билет ҳастай, ҳозир бидуроен, як газават кунен, якдонаи дига билет бигирен. Шоҳҷоиза Кадиллак Эскалейд ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига Е-класс 212, дутаи дига Ламборгини Корвет, анами Lexus RX 350 шумо да ба як комментария подарка мешавад. Нархи билет 55 сомон. Як бор бес фикр ки, брат, ту ба 55 сомон соҳиби чӣ хели мошино мешавӣ? Ягон бозӣ да хели состав мондагӣ нестанд. Ҳамин составҳое ки ман мемонам, номер як мемонам. Составҳое ки ман мемонам, хеле гарени бад мемонам. Составҳое ки ман мемонам, мошинои хеле тозае, ки тозае, ки дона дона чиндагӣ мемонам. Составҳое ки мемонам, Кадиллак Эскалейд, дутаи дига Ламборгини Корвет якҷоя мемонам. Сета супер шоҳҷоизае, ки хеле мошинои нест андар ҷаҳон. Мегӯянд ку ти як бор бес фикр ки ин мошина ку ту дар Дубай дидагӣ будӣ. Родной, дар Дубай дидагӣ набудӣ ҳамин мошина? Дидагӣ будӣ. Дар Дубай барои суратгирӣ пеши ҳамин мошин нарафта будӣ? Рафтагӣ будӣ. Ин мошине ҳасте, ки ба ин мошин клип мекунанд. Ин мошине ки ҳасте, ки мардум меравад, ба ин мошин клип мекунад, ба ин мошин сурат мегирад. Не ки ана мошина ман овардам Тоҷикистон, Ламборгини Корвет. Ана мошина ман овардам Тоҷикистон ба 55 сомон. Ту соҳиби анами мошино мешавӣ. Ба ҳам хотир, братано, ман бозира мемонам, ки дар шоҳидӣ ҳамат мемонам. Биёем, бозира ай пеш тамошо кунем. Любой бозии ман дар ресторан мезгара, любой бозии ман дар анам Кохи Суруш дар шоҳидӣ ҳамаи шумо мезгара, ки бозира тамошо мекунем, кайфи бад мекунем. Ман ана хеле бозӣ мемонам, ман бозӣ мемонам, гарени бад мемонам. Охи, ман ин бозӣ мемонам, баҳри подписчикон мемонам. Чӣ хел ман билет ба нафурӯхтам, шерои нар, ман бозӣ ман мезгаронам. Ман медонам, ки братои ман як газавати дига ҳами бидро. Брат, дар ҳаёт метавонӣ, чанд қа метавонӣ риск. Имрӯз риск кардӣ, нашид, пага риск, пага риск кардӣ, нашид, пагаи дигар риск. Брат, медонӣ ба чӣ хотир? Ба хотире ки як рӯз не як рӯз ку анам риски ту мезгара. Анам риски кардагии ту ку як рӯз не як рӯз мезгара. Ту соҳиби анамун Корвет, Ламборгини мешавӣ, ту соҳиби Кадиллак Эскалайд мешавӣ. Ҳама вақт дар ҳаёт худат дар боварӣ ки, брат, ҳамин худат дар боварӣ ки як чӣ мешава. Ҳеҷ вақт гапи каса гӯш накун. Меган, гап гӯш куну, не ки амал худат бикун, амал ба ақли худат бикун. Гапа гӯш кун, не ки як бор без фикр ки, ки чиба ин қадар мардум соҳиби ҳама чиз шидак, ман нашидам. Барое ки ман то ҳозира гапи намера гӯш карда шиштам. Ҳо, дуруғай, дуруғай, дуруғай. Э, бача, давлат бесоҳиб нестай. Ин замон ӯ замоне нестай. Нигоҳ ки, замоне буд, ки мо анаи мошина дар картинкаҳо медидем. Ана ки замоне омад, ки мо анаи мошина ба 55 сомон як подписчикам да ма бирорум битам. Ту дидаси, ки ман чӣ хеле мошин метум? Ман мошини мебирорум, метум, мардум хеле кайф мекуна. Ламборгини Корвет, Кадиллак Эскалайд номер як ё хона фората, Кадиллак Эскалайд фората, хона дар центри Душанбе, выбор дар дасти хита. 4 рӯз пас финали бозира 100% мемонем. Медонӣ ба чӣ хотир? Ба хотире ки билет кам тара кам мондага. Братано, як газават кунен, ҳозир бидроем, билет бигиред. Нигоҳ, ба 55 сомон ту соҳиби чӣ мошино мешавӣ? Аввал меган ку: ранг бина, ҳол пирс. Брат, э бача, ранг бина, ҳол пирс, ки ту чӣ хеле мошин мебинӣ. Ягон мошини задагиву рехтагиву кандагӣ надидаӣ. А бача, любой мошини ма тозай, любой мошини ма ба талабот ҷавобгӯай. Любой подписчики ай ма бридагиай медонанд, ки мошинои ма чӣ хелиай, мошинои хеле гарениай. +992 972 18 14 14. Анаи ватсапе ки 14 14 мебинӣ, Душанбе Сити, алиф ҳама чӣ дора. Фақат бидро, риск, брат, риска. Ай риск кардан натарс. Ин қадар мардум дар ҳаёт риск карда, хиёл карди, ки просто так риск кард? Не, ҳар як тайвай нам хеле риск мекунӣ. Ирӯз сӯхтӣ, пага бурд мекунӣ. Обязательно як рӯз не як рӯз ту бурд мекунӣ, барое ки бозиай, ин ҳама шансай. Фақат ҳамин қад мегӯм, ки зиндагии хита худат пеш бурда метавонӣ, дигар кас не. Зиндагии хита хитат алиш карда метавонӣ, брат, дигар кас не. Ҳамин зиндагии хита ғайре худат ягон одами зоти дига дигаргун карда наметавонад. Барои он мегӯям, ки ҳар кас аробаи зиндагиш дар дасти хича, кадом тараф барава. Фората хита ягон сумдор мекунӣ, фората ҳам хе мегарди гап гӯш карда. Барои анам қадар зиндагӣ ҳаракат ки ҳамин ҳар як тай мо калон мешем, калон мешем, фақат дар як фикрем, ки зиндагимона чӣ хел пеш барем. Ҳамин савол ҳар як каси мо да басанда аст, ки ҳамин зиндагимона мо чӣ хел пеш барем. Дар зиндагӣ фақат риск мекунӣ, брат. Риск мекунӣ, ки соҳиби як чӣ мешавӣ, риск накунӣ, ай ки ҷо мешавӣ? Барои анам қар чор ровно 4 рӯз пас финали бозира 100% мемонем. Шоҳҷоиза Кадиллак Эскалайд ё хона дар центри Душанбе, панҷта Е класс 212, дутай дигар Ламборгини Корвет, яъне ки Ламборджини Корвет, анам Лексус RX 350, як тай туда бепул подарка. Худо нигаҳбон.